санаи 8 май бар асари офати табиӣ яъне фурӯравии замин қисме аз масъалаҳои аҳолинишини ноҳияи абдурахмони ҷомеъ зарар дида буданд ва шукрона аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки онҳоро дастгирӣ кард ва хонаҳои наву замонавӣ ба онҳо сохтаву ба як қисми онҳо супорид. Мо имрӯз аҳли эҷоди кормандони рӯзномаи Хатлон ба ин маҳалле ки айни ҳол корҳои сохтмонӣ рафта истодааст омадем то ин ки аз наздик бибинем ки хонаҳое ки ба онҳо сохтаанд чӣ гуна шароит доранд. Соҳибхона? Хуб ҳастин ака, тин ҳастин? омадиё чӣ хел? Кору бор, зиндагӣ, аҳволо? Фарзандон хуб ҳастанд? ки ба ғамхориҳои пешвои миллат ҳамин асосдори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ғамхориш хидмат ай пешвои миллат мебинем ки ҳамин ғамхориҳои ҳамон буд ки мо ба ин хонаҳои нав ба ҷои нав расидем. дуюм ба раиси вилоят, сеюм раиси ноҳия МЧС буд. ҳамин тамоми сохторо мо қавати мо дар рост истоданд ки мо ин бо ба хонаҳои нав ба ҷои нав расидем. Чӣ аҳвол буд ҳамон шабрӯз? Шабрӯз як ваҳшат будам бигем мешавад. Ина худошкарӣ бозир ҳамаи аёди мо буром дига хона дар рафт ба ҳар ҳол бо ин ба пуштибони ин мардакҳо ҳаст ҳамаш ҳаст ягон чӣ камбудӣ надорем. Не ягон камбудӣ надорем. Телевизор ҳамаш ина гурӯҳҳо тамошо мекунанд свет ҳаст свет бошад. Пеш чанд дар хона дошт? Хонатон чӣ гуна буд? Унҷа да ҳама буду ихе набуд. Беҳтар шуда? Беҳтар шуда. Ихе набуд. Мо ин ихе ки давози кардем додем мора ихе набуд. Дар ин шароит набудем. Хай хонаҳоям боғиё будем. Камакак шароитамон дигар бум. Зиндагиро аз чӣ пеш мебарем? Зиндагиро насиб бошин ҳамин айнол сар кардем ҳозир хай пеш рафта ҳамаш дига. Пеш зиндагида аз чӣ мебурдем? Ман хай як умр ҳамин ронанда кор кардам. Ҳозир ҳамин мошин дар даст ман шахсӣ кардагим. Дар ҳамин қадар вазбиниҳо мардумда бо ваъдовоза бо оби тоза таъмин кардам. Мардуме ки ҳамин беоб намонанд. Ҳамин мардуме ки ҷав дида буд ҳамеро бо оби тоза таъмин кардам. Ҳозирам ҳаст. Ҳозирам ин ёрдам кардам. Фарзандон чӣ кор мекунанд? Фарзандон якта духтурӣ тамом кард, хай Россия да дуташ ичам рафта гардигишам ояташ ҳамиҷа халтунда ҳозир. Дар як муддати кӯтоҳ дар як моҳ хеле. Чанд дар хона ҳаст ака? Иҷра? Бале. 4 дар хона. Ба ҳама шароит ҳаст? Ҳама шароит ҳаст. Ягон чӣ камбудӣ надорем. Ин ҳозирам ду-се вақт авқоти гарм метиҳанд мона то ҳозирам ягон камбудӣ надорем. Чанд фарзанд дорем? Фарзанд 3 та бача 4 та духтарча дорам. ҳайни бачаҳо ҳамаш ҷошид ина наверо ҳама ина навера ҳамин навероям. Чӣ қадар навера дорем? Навера қариб 12 та навера дорам. Хиштоле будааст? Иншолло. Ин хашвал пешумда. Фарзандон ҳамаш оила доранд? Ҳамаш оила дорам. ҳамаш фарзанд дорам. Беҳтарин. Наверо мактаб мехонанд? Мехонанд, одатан сеташ мехонанд. Ҳозир кадом мактаб мераванд? Ина мактаби 50 мактаб шо мераванд. Мераванд. Дар чӣ қадар хонаҳои шуморо сохтем? дар муддати 29 рӯз мо ҳамиҷа дар омадем. Муддати 29 рӯза мо нами ҳолқати дар омадем. Шукр, ҳазору бо шукр. ва ин ҷаноби оли омад бо дид ҳамиҷа худаш дар омад. Хонаи шумо? Дидам хонаи мо дар омад, дид ҳамаш шароитимон хурсанд шуд. ҳамин ҷаноби олӣ ки фарзандои моро дар берун намонданд, ина худтон дидед ба чаштон. Ҳамин ҳазорон шукрона ки дар берун намондем. ҳозир ҷамъбаст ина худтон дидед ба чаштон ки чӣ хел ина фарзандо дар сари дарсахон шиштад якҷо таом хӯрсиянд. ина бозам давом мекунам. худоё худованди ҷаҳони карими корсози бандагони ба ҳаққи зоти покат касе ба мо даст ёрӣ расондай парвардигор ба муроду мақсад барасонишон. аллоҳ акбар.